муддати табобати бемории сил, хусусан шаклҳои мутобиқгаштаи сил дароз буда, дороҳои табобатиаш вазнину тоқатфарсо мебошанд. шахс аз як тараф бо таъсири номатлуби доруҳо, аз тарафи дигар бо мушкилоти иқтисодиву иҷтимоӣ ва дар баробари ин ҳама ба як ҳолати нодугувори равонӣ дучор мегардад. дастгирии дилбардорӣ пайваста аз тарафи аҳли хонавода, дӯстон, ҳамсояҳо ва аҳли маҳалла барои шифоёбии шахс кӯмак мекунад. умуман бояд ба шахси бемор то анҷоми табобат кӯмак карда шавад, то ин ки шахси бемор танҳо фикри табобатро кунад. набояд ки шахси бемор бо каме сиҳат ҳис кардани худ табобатро қатъ кунаду аз пайи ёфтани ризқу рӯзӣ саргардон шавад. биёед кӯмакро дареғ надорем.